мусобиқаҳои дохилӣ марҳилаи хуби омодагӣ барои варзишгарон ҷиҳати сафарбар шудан ба сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин рӯ федератсияҳои варзишии мамлакат кӯшиш мекунанд ки чемпионат ва дигар мусобиқаҳои сатҳи шаҳрии ҷумҳуриявиро дар раванди хуби омодагӣ баргузор намоянд. айни ҳол мо қарор дорем дар толори мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои якҳарба ки ин ҷо чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба каратедо ВКФ миёни ҷавонону наврасон баргузор гардида истодааст. аз тамоми манотиқи кишвар мураббиён беҳтарин дастбарварони худро сафарбар намуданд то онҳо шомили дастаи яккачин гардида ба мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳ ёбанд. суҳбат бо мураббиён, натиҷагирӣ аз раванди мусобиқот ва дигар паҳлӯҳои муҳими инро мо барои шумо инъикос мекунем. дар маросими ифтитоҳи чемпионати тоҷикистон оид ба каратедо миёни наврасону ҷавонон роҳбарияти федератсия ширкату суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯзҳо талошу барномарезиҳо ҷиҳати мукаммал кардани таҷрибаи варзишгарон беҳтару хубтар шуда мусобиқаҳои дохилӣ низ дар сатҳи даркорӣ баргузор мегарданд. дар чемпионат бештар аз 500 иштирокчӣ аз минтақаҳои гуногуни кишвар ширкат намуданд ки ин рақам имкон медиҳад то рақобатпазирӣ мустаҳкам гардида чеҳраҳои нав пайдо шаванд. каратедо шомили бозиҳои олимпӣ буда марҳила ба марҳила дар кишвар рушд мекунад ва мураббиён талош доранд ки то бозиҳои олимпии Лос-Анҷелес роҳ ёфта кишвари моро сазовор муаррифӣ намоянд. албатта дар ин миён пурзур кардани чемпионатҳо ва дастгирӣ ёфтани варзишгарон низ хеле муҳим аст. ёдовар мешавем ки имрӯз роҳбарии федератсияи каратедоро исмоилзода исроил собиқ варзишгари муваффақ нафаре ки аввалин медали бозиҳои осиёиро ба тоҷикистон овард бар дӯш дорад ва таваҷҷӯҳи алоҳидаи худро ба ин самт равона кардааст. дар умум ҳаводорони каратедо дар тоҷикистон марҳила ба марҳила бештар мешаванд. албатта чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар як мусобиқаи маҳал ноҳиявӣ ва ҳар як мусобиқаи сатҳи шаҳрӣ, сатҳи ҷумҳуриявӣ як мусбати як ҳадафҳои хуби худро дорад ва барои пешрафти кадом намуди варзише ки набошад албатта як мусоидат мекунад. аз тамоми қаламрави тоҷикистон мураббиён шогирдони худро дар ин мусобиқа пешниҳод карданд, дар ин ҷо қувваозмоӣ менамоянд ва ҳунари размии каратеи худро дар ин ҷо нишон медиҳанд. ҳар як иштирокчӣ барои ба даст овардани унвони чемпионӣ тамоми нерӯ ва маҳорати худро сарф менамуданд ва он касбияте ки варзишгарон ҳини тамрин дар толор аз худ карданд дар ин ҷо нишон медоданд. аз сонияҳои аввал рӯшан буд ки ин танҳо як мусобиқот нест. ин санҷиши ҷиддии омодагӣ, рӯҳия ва сатҳи касбии варзишгарон аст. ҳар як баромад дар рӯи гилем мубориза барои ифтихор, барои пирӯзӣ ва барои роҳ ёфтан ба сабқатҳои байналмилалӣ буд. зарбаҳои дақиқ, ҳаракатҳои ҷолиб ва иродаи қавӣ муҳити мусобиқотро боз ҳам шадидтар мекард. дар ин чемпионат шомил шудан, роҳхат ёфтан, бояд ду даврро гузарем, ду марҳиларо мо бояд гузарем. ин марҳила дар инҷо мо аз кӯча гӯем оварда дар инҷо ҳунарнамоӣ наметавонанд карда, балки ду марҳиларо мегузаранд, пас он дар чемпионат роҳхат мегиранд, яъне дар инҷо беҳтарини беҳтарино баромад менамоянд. мусаллам аст ки чемпионатҳо ҳамеша пуршиддат ва сахту сангин сурат мегиранд ки дар каратедо низ ин чиз ба хубӣ дида мешавад. чун бо мураббиёни минтақаҳо суҳбат кардем, онҳо аз касбияти шогирдон ва рушд ёфтани ин риштаи варзиш ҳарф мезананд. аз вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, аз минтақаи рашт варзишгарон ширкат доштанд. хуб, дар мактаби варзишии ноҳияи Фархор намуди каратедо аз моҳи октябри соли 2010 сар шуда то ин дам дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок доранд. хуб, дар намуди каратедо ҳам писарон ва ҳам духтарон фаъолона
ширкат меварзанд. Дар он ҷо ду мураббӣ фаъолият доранд. яки Раҷабов Муҳаммад Шокир ва ман Али Феркин мебошам. имрӯз мо дар ҳайати дастаи хатлон 2 13 нафар варзишгар иштирок доранд, 4 нафар духтар ва 9 нафар писар дар вазнҳои мухталиф баромад карданд. Аллакай 3 нафар баромад кард, аллакай як муҳорибаи 2 нафар бурд ва як нафар як муҳориба бой дод. ҳамин хел мо аллакай оғоз кардем мусобиқаро ва ҳоло давом дорад. мо аз минтақаи вилояти Суғ ноҳияи Конибодом бо 8 нафар 9 нафар варзишгар омадем ба шаҳри Душанбе. имрӯз таваҷҷӯҳ байни варзишгаро ва мураббиҳо хеле хуб гузашта истодааст. умедворем ки мусобиқа дар сатҳи баланд мегузарад. чемпионати ҷумҳуриявӣ барои мо мураббиён хеле аҳамияти калон дорад ва дар ин ҷо мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд ва дар сатҳи байналмилалӣ иштирок кунанд. рақобатҳо дар навъи инфиродӣ, ката ва омехта сурат гирифтанд. ёдовар мешавем ки бори аввал тибқи қоидаҳои нави Федератсияи ҷаҳонии каратедо нерӯсанҷиҳо дар навъи омехта сурат гирифтанд. ҳар дастури мураббӣ метавонад сарнавишти рақобатҳоро ҳал кунад. аз ин хотир нақши мураббиён дар муваффақияти варзишгарон хеле зиёд буд. ман ба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Турсузода омадам. дар вазни 53 килограмм иштирок мекунам. кӯшиш мекунам ки ба қуллаҳои баланд расам. имрӯз мо духтарони зиёдро дидем ва хурсанд шудем ки дар сафи мо духтарон хеле зиёд шудааст ва аз он хушҳол ҳастем ки дар Тоҷикистон чунин бонувон то ҳол ҳастанд ба бурдбориҳои калон дар сатҳи ҷаҳон ноил мегарданд. муваффақият ба аҳли духтарон. албатта мо мебинем ки айни замон солҳои охир рафт ҳама шароито хуб шуда рафта истодаанд ва ин фазои осуда моро ҳар яке моро водор месозад ки натиҷаҳои хубро ба даст орем. мо айни замон дар ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба каратедо мебинем ки шумораи духтаракон рӯз то рӯз зиёда шудааст, рафта истодааст ва наврасакони мо низ ҳунарнамоии худро хеле хуб нишон медиҳанд. наврасону ҷавонон зинаҳои аввали омодагӣ ба ҳисоб мераванд. дар сурати дуруст ба роҳ мондани нақшаҳои мушаххас метавон дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ муваффақ шуд. варзишгарони ҷавон бо масъулияти баланд ва ҷасорати зиёд дар вазну синни соли худ кӯшиш мекарданд ки садрнишин бошанд. тури 7 сол мешавад ки ба риштаи карате машғул ҳастам. байни наврасон 2 маротиба чемпион шудам. манам маротиба якум мешавад ки байни ҷавонон ман дар шаҳри Душанбе чемпион шудам. ҳар як шабонарӯз мо машқ карда заҳмат кашида ба ин медал расидагем. рақиби финалии ман аз шаҳри Хуҷанд мебошад. пештар мо дар полфинал ғалтидагӣ будем ҳамроҳи он. ман вайро шикаст кардагӣ будам. анакун бо дар финали шаҳри Душанбе байни чемпионат бо ғалтидем боз онро мағлуб кардам. боиси ифтихор аст ки дар шароити имрӯза тибқи сиёсати пешвои муаззами миллат ба варзиш мақоми хос дода шудааст. дар ҳама гӯшаву канори ҷумҳурӣ толорои варзиш кушода шудааст. мо ҳамчун варзишгарони ноҳияи Раҷ дар гӯшаҳо ҷавононро ҷалб намуда ба варзиш тамрин медиҳем. мо ифтихор мекунем ки дар ноҳияи дурдаст мақсад дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ омадан шогирдои мо баромад мекунанд. аз он ҷумла шогирдон мо фаъолият кардагӣ мақсад натиҷа ба даст оварда сода. мо аз ноҳияи Раҷ 16 нафар сафарбар кардагем ки онҳо дар мусобиқа баромад кардаганд. 4 нафар баромад кард ки ҳозир як натиҷа ба даст овардагем. мо кӯшиш дорем ки шогирдомо фаъолона иштирок мекунанд ва дар оянда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ба байналмилалӣ мебардорем.
алакай рақобати марҳилаи финалӣ дар вазни то 68 килограмм ба анҷом расид. خب مبارک باشد چمپیونی در سال 2026 از کدام منطقه هستید؟ رقابت فینالی چگونه سپری شد؟ از منطقه سوز هستم. رقابت فینالی قین است. مقصد بود، هدف بود، یک جای یکم گرفتیم. آمادگی ها چگونه بود پیش از مسابقه؟ آمادگی تیاری ها سخت بود، زور بود. هر روز مشق کردیم. هر روز مشق کردیم. با منطقه شنبه آمدیم. جای اولینی گرفتیم. میدونید بعد از موفقیت در چمپیونات تاجیکستان اکنون شما به مسابقه‌های بین‌المللی سفربر می‌گردید. چگونه اکنون هنرنمایی خواهید کرد؟ ما کوشش میکنیم که با مسابقه بین‌المللی برآمد کنیم و جای اول رو گیریم. خیلی که این زمان شما دیده سودن ما همین روز تا روز کوشش کرده سودیم که مسابقه و برنامه‌های ورزشی ما سطح بین‌المللی ما آماده بسازیم. با همون خاطر پیش از اون که هر یک رقابت وزن‌ها که خوانده میشود با میدان دعوت کرده میشود با بالای گیلم، البته که ما در بالای گیلم صف میرسند. با همون خاطر نام‌نویس میکنیم، نام و نسب، مثال دستپوش سرخ دارن یا کبود دارن و همون خاطر ما پیشکی معین میکنیم، چون که در وقتی مسابقه دعوت کردن وقتی ما کمتر صرف شود. و یک چیز رو میخواهم قید کنم که ما اگر از حاضر آماده نکنیم ورزشگران خود را در آینده در اشتراک در مسابقه های سطح بین المللی میتوانند که یک مانع شاید یک اشتباه ورزشی باشد دیر کنند که از بالای گلیم رانده شوند. اشتراک فعال دختران یکی از نقطه‌های مهم مسابقات بود. آنها با اعتماد، جسارت و سطح بلندی آمادگی اثبات کردند که کاراته دو ورزش اراده است، نه محدودیت. نیروسنجی بانوان نیز امروز از پسران کمی نداشت. برآمدن روی منبر افتخاری برای هر یک اشتراکچی، مخصوصا دختران، افتخار بزرگ است و آنها کوشش میکنند که در قطار جوان مردان در سبقت‌های جوانی موفق باشند. امروزها با ما دختران و بانوان شرایطی خوب شده است که در چنین مسابقه ها پیوسته اشتراک میکنیم و سزاوار جایهای نمایان میگردیم و نه تنها در جمهوری بلکه بیرون از جمهوری نیز اشتراک کرده سزاوار جایهای نمایان میگردیم و امروز در چمپیونات جمهوری تاجیکستان آید به کاراته دو و کیف بین نورسان و جوانان سزاوار جای اول گشتم. در سن و سال 16-17 ساله تا 53 کیلوگرم. واقعا هم در چنین مسابقه ها سزاوار جای اول گشتن این مشکل است، زیرا همه میخواهند سزاوار جای اول گردن. من خیلی زحمت کشیدم، مهنت کردم، با استادم نگینه خیرالله و تمرین های زیاد کردم و امروز چمپیونی این مسابقه شدم. بعد از چنین مسابقه ها واقعا هم مسابقه های جهانی می شوند که در آنجا رقیب ها با پرقوت‌تر می باشند و ما باید کوشش کنیم مشق و تمرین زیادتر کنیم تا اینکه در آن مسابقه ها نیز سزاوار جایهای نمایان گردیم. نفرانی که غالب شدند از مهنت و تمرین های پیوسته خویش می بالند و اون نفرانی که شکست خوردند درس بزرگ تجربه خواهد بود. من در وزن تا 76 برآمد میکنم و رقیبان من رقیبان بقوت از شهر ترسونزاده و ولایت سوغد میباشند. آنها هم به مثل من تلاش میکنند که جای اول رو نصیب گردانند و من
дар ин мусобиқа ҷои аввал шудам ва мехоҳам дар оянда боз ба мусобиқаҳои ҷоми ҷаҳонӣ иштирок намоям. мо варзишгарон пеш аз толор омадан мақсад мегузорем ва мо мехоҳем ки дар чемпионатҳои ҷоми ҷаҳонӣ ва дигар давлатҳо махсусан парчами тоҷикистонро баланд бардорем. мо ҷавонон хеле шодем ки ба мо чунин варзишгоҳҳо ва чунин мураббиҳои хуб ба мо таъмин менамоянд ва миннатдории худро ба пешвои муаззам миллат мерасонем. мо ҳар як мураббӣ мақсаднок шогирдро дарс медиҳад ки шогирдо дар чемпионати ҷумҳуриявӣ натиҷа тиҳанд ва дастбаланд шаванд ва дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунанд. мақсади мо ҳамин аст. як қатор аз мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ имсол каратечиёнро интизор аст ки аз ҳамин гуна мусобиқаҳои сатҳи дохилӣ муддаиён интихоб мешаванд. сардовари ин чемпионат ҳастам имрӯз дар шаҳри душанбе ва ман масъулияти сармураббигии федератсияам ба уҳда дорам. ман имрӯз ҳаминҷа ба диққат назорат дорам. албатта инҷа намояндаи худро мо гузоштам дар он ҷо ки чеҳраҳои беҳтаринро ки дар кадом сатҳ ҳунарнамоӣ мекунанд ба қайд бигирам ва ман битавонам дар ин чемпионати имрӯза яъне чеҳраҳои беҳтаринро интихоб кунам ва омода бисозем барои сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ. албатта мо дар пеш мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дорем, чемпионати осиё дорем ва бозиҳои осиёӣ дорем байни калонсолон. дар маҷмӯи чемпионати тоҷикистон оид ба каратедо миёни наврасону ҷавонон як марҳилаи хуби омодагӣ ва санҷиши истеъдодҳо ба ҳисоб рафта нафарони арзанда тавонистанд муваффақ шаванду роҳи худро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамвор созанд. умед бар он мебандем ки пирӯзиҳои ин ҷавонон дар майдонҳои бузург боиси парафшонии парчами тоҷикистон хоҳад шуд. варзишгарони ноҳияи фархор дар пеш яъне ки мақсад доранд ки бо дигар дастаҳои ноҳия ва вилоятҳои тоҷикҷумҳурӣ рақобат карда яъне ҷойҳои намоёнро ба даст биёранд. нишон медиҳад ки духтаракону ва писарони мо албатта рақобатпазир мешаванд чӣ дар арсаи ҷумҳуриявӣ ва дар арсаи байналмилалӣ. албатта дар баробари варзишгарони пойтахти азизамон ки ҳамеша дар мусобиқаҳои гузашта дар чемпионатҳо муваффақ мешиданд, дигар минтиқаҳо дигар вилоятҳо ҳам кӯшиш карда истоданд ки худро дар ҳамун марҳилаи дараҷаи хуби варзишӣ бирасонанд ва онҳо ҳам як натиҷаҳои хубро ба даст биёранд.